додгоҳи вилояти Перм рӯзи 28 октябр ба баррасии парвандаи пурсарусадои қатли Шабнами 21-сола ва падари 48-солаи ӯ Ҳоҷи Қурбон шурӯъ кард. Шавҳари Шабнам Шоҳназар Шозафарови 26-сола дар куштори падар ва духтар дар Тоҷикистон муттаҳам мешавад. Тавре мухбири КП Перм аз толори додгоҳ хабар медиҳад, айбдоршаванда дар оғози мурофиа зидди наворбардории аксу видео баромад кард. Фаҳмонд ки намехоҳад мурофиаро таблиғ кунанд, аммо додрас ягон далели ҷиддӣ барои манъи наворбардории хабарнигоронро наёфт. айбдоршаванда бо ёрии тарҷумон ба саволҳои судя посух дод. Ин зодаи Тоҷикистон бо қисми 2 модда 105 кодекси ҷиноятии Федератсияи Русия куштори 2 нафар зан ки дидаю дониста гунаҳгор дар ҳолати ҳомиладорӣ бо бераҳмии махсус содир шудааст, ба Шоназаров бар асари ин қонун аз 8 то 15 сол ё ҳабси абад таҳдид мекунад. Дар ин модда ҳукми қатл низ ҳамчун ҷазо пешбинӣ шудааст, аммо барои ҷорӣ кардани ҳукми қатл ва иҷрои он дар Русия мораторӣ ҷорӣ шудааст. Дар рафти тафтишот 2 ташхиси равонӣ ва равоншиносӣ гузаронида шуд, ки нишон дод ки ин мард ҳангоми содир кардани ҷиноят солим будааст. Ҳангоми гузаронидани чорабиниҳои тафтишотӣ ӯ ба гуноҳаш иқрор шуд. Ба гуфтаи ӯ фоҷиа ба хоҳиши ҳамсараш барои талоқ ва исқоти ҳамл рабт дорад. ёдовар мешавем ки 3 феврали соли 2021 дар маҳаллаи Заостровка Шабнам Шозафарови 21-солаи ҳомиладор ва падараш Ҳоҷи Қурбон кушта шуданд. ҷасади сари буридаи занро аз манзил ва ҷасади бо кордзадаи хуншори мардро аз кӯча пайдо карданд. Аз ин ҷиноят шавҳари духтар ки мехост аз ӯ ҷудо шавад муттаҳам дониста мешавад. ин ҳамсарон 2 фарзанди хурдсол, яке писару яке духтар доштанд ки сарпарастиашон амаки зани марҳум буд. кӯдаконро баъди фоҷиа аз Русия бурданд. ҷасади падар ва духтарро ба Тоҷикистон оварда ба хок супориданд. падару модари Шабнами кушташуда тақрибан 30 сол пеш ба Перм кӯчиданд ва дар он ҷо иқомат доштанд.